пешгирии бемориҳои сироятӣ яке аз омилҳои асосии ҳифзи солимии ҷомеа ба ҳисоб рафта, дар ин замина пайваста тадбирҳои мушаххас рӯи кор оварда мешавад. бахусус хуруҷи бемории сироятии коронавирус ки соли қаблӣ ҷомеаи ҷаҳониро нигарон намуда буд ва имрӯз ҳам аз мубталошавӣ ба ин беморӣ сокинони мамолики аҳолӣ азият мекашанд, бори дигар ҷомеаро ҳуштор мекунад ки нисбати саломатии худу пайвандонашон беаҳамият набошанд. дар заминаи тақвият бахшидани корҳои оммафаҳмонӣ байни ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар, роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вилояти хатлон иқдоми навбатиро сомон бахшиданд. бо ронандагони нақлиёти мусофирбар дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нурафкани терминали нақлиёти шаҳри Бохтар, терминали мусофирбарии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мавлонои ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ ва терминали нақлиёти мусофирбарии ноҳияи Вахш байни ронандагони воситаҳои нақлиётӣ корҳои тарғиботиро роҳандозӣ намуда, бо ронандагон дар мавриди таъмини ҳолати бехатарии нақлиёт, риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, гигиенаи шахсӣ суҳбат дурустанд. зикр гашт ки ҳар як ронанда вазифадор аст ки қабл аз сафар нақлиёти мусофиркашониро тозаву озода намуда бо маҳлулҳои махсус безарар гардонад. тибқи нақшачорабиниҳо мо имрӯз дар ноҳияи Вахш таҳсин гирифтем ки ба воситаҳои нақлиёте ки ба мусофиркашонӣ машғуланд корҳои фаҳмонdatӣ гузаронем ки ронандагон пеш аз сафар воситаҳои нақлиётро тоза намуда корҳои дезинфексионӣ гузаронида шавад ва ба мусофиркашонӣ машғул шаванд. дар мавриди дигар намояндагони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт таъкид доштанд ки пӯшидани ниқоб барои ронандагон ва мусофирон бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ҳатмӣ аст ва ин талабот бояд риоя карда шавад. ба иттилои масъулон, ҳарчанд дар қаламрави мамлакати мо ҳолати сироятёбӣ аз бемории сироятии коронавирус ҷой надорад, бо вуҷуди ин нисбати саломатии худу атрофиён бояд беаҳамият набошем ва тадбирҳои безараргардонӣ, қоидаҳои беҳдоштӣ, гигиенаи шахсӣ ва фосилаи иҷтимоиро ҳангоми ҳаракат дар ҷойҳои ҷамъиятӣ риоя намуда худ ва атрофиёнро аз сироятёбӣ ба бемориҳои гуногуни сироятӣ ҳифз намоем.